обрӯяшро худаш бо дасти худаш мерезонад. Маҳкама ҳамчунин аблаҳонро интизор аст. ҷониби маҳкама раҳ пеш гирифт Қодир Қулубой. натиҷааш ба хонандаи арҷуманди мо аён аст. ӯ қозию муфтии Миршабу чанд навкарро ба ҳавлии Норимбой мебарад, аммо худ товон меёбад ва шармандаи ҳарду олам мешавад. баъде ки мурофиа ба фоидаи Қодир Қулубой ҳал нашуд, ӯ пушти сарашро хорхорон ҷониби аспаш равон гардид. аспи ҷавмаст бетоқатона гирди як камих давр мезад. мунтазир буд ки вай соҳибаш омадааст, банд раҳояш медиҳад. ҳамин ки Қодир Қулубой худро болои зин гирифт, асп ба тахтан даромад. вай инони аспашро рост ба сӯи деҳаи Қушқалъа гардонд. Қодир Қулубой ҳам айнан чунин рафтор аспро мехост. вақте машварат барояш натиҷаи зараровар дод, ӯ ба касе, ҳатто ба писараш нимнигоҳе накард. мехост ҳарчи зудтар аз чашми аҳли маҳкама пинҳон шаваду афту башара ба фаҳмиши Қодир Қулубой манфури онҳоро набинад. вале хонанда худ шоҳид аст, ки одамони мир аз чорчӯбаи қонун, шариат қадаме берун пой намонда буданд ва ҳақро ба ҳақдор ҳам расонданд. беақливу бефаросатӣ аз худи Қодир Қулубой сар зад. агар ӯ маслиҳати Норимбою ҳамроҳонашро мегирифт, ба тӯи розигӣ медод, на обрӯи худаш паст мешуду, на обрӯи Норимбой, ку чандон коҳиш наёфт аз Норимбой. ба ҳавлияш дарвоза кушода будааст. савора даромад. Қодир Қулубой писари аз ҳама хурдияш аспро ҷилавдорӣ намуд. бе ягон сухан ба ҳамон ғазабӣ аз мурофиаи деҳаи хами туғ баргашта, бо ҳамон норизомандиву навмедӣ аз асп пиёда шуда худро рост ба ҳуҷраи хосааш гирифт. Қодир Қулубой худкардаро давонест, вовайлои пинҳонӣ гуфтанд. ки медонад ӯ худро сарзаниш мекард ё хатояшро ҳоло ҳам нафаҳмида буд, ки муддати 2 шабу 2 рӯз ӯ танҳо ба тақозои ҳоҷат берун мебаромад. бо аҳли хонавода ҳангоме ки барои ҳоҷат берун мебаромад, сухане намегуфт ва аҳамияте намедод. ба ҳуҷра агар чою хӯрокаш меоварданд, қабул намекард. 2 шабу 2 рӯз қариб ки ба ҳавлӣ набаромад. дар рӯзи дуюм эҳтиёҷ ба қазои ҳоҷат ҳам намонда буд, зеро чизе намехӯрду наменӯшид. харобу қавоқҳояш худ ба худ гирифтаву овезон шуда буданд. андомаш бемории кӯҳна зарпарвинро мемонд. кас гумон мекард ки чандин соли умрашро дар маҳбас гузаронидааст ё ба бемории таби сиёҳак. таберо гӯянд, ки одам солҳои дароз табгир мешавад. аз он халос хӯрдан амри маҳол аст. ҳангоми роҳравӣ мекалавид. худ ба худ ҳазён мегуфт. аз тангаҳои ба маҳкама додаш ҳасрат мехӯрд. боз 3000 танга товонаш карданд. ин ғамашро боз болотар гирифт. рӯзи сеюм даромад. дар ин миён Қодир Қулубой ягон чӣ хӯрд ё не, инро худаш медонаду худо. пагоҳи барвақт Қимсанбои писари калонияшро наздаш ҷиғ зад. кори шудагӣ шуд писарам, гуфт Қодир Қулубой. аз ҷайбаш ки халтачаи махмалин бароварда сӯи Кимсанбой партофт. дар он ҷо 3000 танга ҳаст. инро бигиру ба аспат нишаста ба маҳкамаи Балҷувон бирав. товонро супурда хату чак бигир. агар ин корро накунӣ, одамони мир бисёр беинсофу бедиёнатанд. дигар бора одам фиристода пул талаб мекунанд. неота, гуфт Кимсанбою гапашро давом дод. ҳамин ки Юлдузхон ба рӯи кушод назди одамони маҳкама баромад, нагир номи он лаънати оқипадарро бо ситеза ба сари писараш дод зад. Қодир Қулубой: дигар намехоҳам номи он малъунро бишнавам. аз ин пас ӯ барои ман дар ин дунё вуҷуд надорад. ота, шумо аввал ором шавед, худро ба даст бигиред, ба суханонам дурусттар гӯш диҳед, гуфт Кимсанбой. баъди ҳалли масъала шумо зуд ба хона баргаштед, вале ман то ба охир сабр кардам. вақте он ду ҷавонмардро
кимсан намехост хоҳари маҳлиқҳои ба ҷон баробараш ва сарихонро дуои бад кунад, вале ин калимаро ба хотири падар ба забон овард. Никоҳ кардан қозиву муфтӣ аз Норимбой пурсиданд, ки пас аз оне ки писарат духтари Қодирқулбойро дуздида овард, шумо ба хонаи духтардор хостгорӣ рафтед? Норимбой ҳа гуфт. Ҳатто дамон ба обрӯи деҳаро ҳамроҳ гирифта рафтам, гуфт. Баъд қозиву муфтӣ шуморо суроғ карданд, ки набудед. онҷо будагон маро нишон доданд, ки ин писари Қодирқулбой аст. қозиву муфтӣ маро наздаршон даъват карданд ва гуфтанд, ки гуноҳи падари шумо калонтар баромад, яъне хоҳиши хостгоронро бояд ба инобат мегирифтаед. аз ин рӯ маро таъин карданд, ки ба падаратон расонед, ки ба маҳкама 3000 танга не 4000 тангаро бурда супоранд. 4000 танга дод зад Қодирқулбой. рӯям сиёҳу ҳолам табоҳ шуд, гӯй гуфта пуштнокӣ афтод. аз ин ҳодисаи ногаҳонӣ даст похӯрда шуд Кимсанбой. Сараввал чӣ кор карданаш намедонист. оқибат ба худ омада сари падарро ба бағал гирифт. отаҷон чӣ шуд ба шумо мегуфт? ба овози гирявлуд ва ба андоми беранги падар менигарист. Қодирқулбой чашм гушода як манаҳ кашиду бо ҳамин дунёи равшанро тарк гуфт. Кимсанбой ҳанӯз ҷавон буд ва чунин воқеаро бори аввал медид. Андак ба худ омада сари беҷони падарашро рӯи болин гузошту бо тамоми овоз фарёд зада бо шитоб берун баромад. аз ин фарёд тарсида аҳли хонавода дар гирдаш ҷамъ шуданд. ҳарфе намезад. Кимсанбой фақат нолаи баланди ҷонгудоз мебарад ва ба даст ҳуҷраи хоби падарро нишон медод. аҳли хонадон фаҳмиданд, ки ҳар ҳодисае бошад дар ҳамон ҳуҷра аст. се писар, зан ва келинҳояш якбора ба ҳамон ҳуҷра зада даромаданд ва дар он ҷо барҳақ манзараи даҳшатбореро бидиданд, ки Қодирқулбой пуштонаки хоб асту манаҳаш Кимсанбой бинобар бетаҷрибагӣ манаҳашро набаста буд. овезон аз даҳонаш боз. ҳамагон ба даҳшат ва таҳаллуқа афтоданд. ҳар кас медавиду метапид, то карбоси пора ёфта манаҳи маитро бубанданд. одамизодо агар воқеа ногаҳоние ба сараш биафтад, сароғоз худро гум мекунад, дасту по хӯрда мешавад, ба ҷое намерасад. ба аҳли хонадони Қодирқулбой низ ҳамин ҳодиса рух дод. зани Қодирқулбой баъди хеле даву тоз чанд ваҷаб карбосро аз куҷое пайдо карда овард, вале дер шуда буд. устухонҳои алахчааш сангур сахт гашта буданд. чашмони харисаш боз буд ва гӯё аз дунё ҳоло ҳам умеди зиндагӣ дошт. одамизод то рӯзе зинда аст, орзу мекунад, ки то марги зебо бимирад. то бо марги зебо бимирад, вале Қодирқулбой бо марги даҳшатбор ва бадҳисол бимурд. доду фиғон аҳли хонаводаи Қодирқулбойро шунида, қоида ҳаққу ҳамсояшон зуд расида омаданд. беҳуда нагуфтанд, ки ҳамсояи наздик бе аз хеши дур. дар чунин мавридҳо танҳо ҳамсоя метавонад ба одам дасти мадад дароз намояд. ин аст, ки нахустин шуда ба сари хонаводаи Қодирқулбой марҳум бародари 65 сола аст, ки дар ҳамсоягаш зиндагӣ дошт, бо писари кали қисматаш ба қавле номзади ояндаи Юлдузхон расида омад. дигар ҳамсояву ҳамдиягон низ паёпай даррасиданд. ҳавлӣ пур аз одам шуд. ҳама фаҳмид, ки Қодирқулбой аз дори дунё гузаштааст. оқсақолон ба сардории муллои деҳа бо як ҳуҷрада омада писарони Қодирқулбой марҳум наздоршон даъват намуданд. писарони Қодирқулбой аз Кимсанбой сар карда ҳама рафтанд пеш рӯи муллову оқсақолон сари дузону ва бо сари хам нишастанд. додарони ширинам ба писарони Қодирқулбой хитоб намуд. муллои деҳа, ин кори худост. умри падаратон то ҳамин ҷо будааст. то ба имрӯз касе аз дасти аҷал нагурехта ва раҳо наёфтааст. дигар илоҷ надоред. биёед миёнатонро маҳкам бубандеду падаратонро ба муносиб гусел кунед. аз доду фиғон ва гирьяву нола дигар ягон манфиате нест. андаке таваққуф намуд мулло ва рӯ ба Кимсанбой овард. тун Кимсанбой писари аз ҳама калонии Қодирқулбой раҳмати падарат, ки бандагиро ба ҷо овардааст, акнун дар ин хонадон сардор туӣ. биё маслиҳат кунем ба ҷаноза одамони кадом деҳаро хабар карданӣ.
домлои муҳтарам деҳаи гирду атроф ва хештабори дуру наздикро хабар мекунем. Сараш варзаша ва овозигири олу ҷавоб дод Кимсанбой. ин тавр ки бошад биё бо кадом деҳа киро фиристодам онро таъин кунему аз пайи тараддуди саранҷоми майчаем, гуфт Домулло. арбоби деҳа ба ҳама деҳао одамони махсусро барои хабар додан ба ҷаноза таъинанд. Азбаски ӯ аз воқеаи Узулхон дошт воқифият дошт аз одамон фиристодан ба деҳаи Хамитоғ истиҳола намуд ва дар ин боб ба Кимсанбой маслиҳат пурсид. Кимсанбой ба деҳаи Хамитоғ одам фиристонем. чанд муддат сарашро боло набардошт Кимсанбой ва оқибат гуфт ҳарчи бодо бо Домло одам бифиристед. Кимсанбой яке аз писарони хеле боақлу бофаросат дурандеш хушхулқу одоб хушзеҳни Қодирқулбой буд. ин хислатҳояш дар деҳа овоза дошт. аз ин рӯ хурду калони деҳа иззату эҳтиромаш мекарданд. барои ҳалли масоили кургирӣ ҳатто калонсолон аз ӯ маслиҳат мепурсиданд. бисёр пешниҳодҳои хубу муфидеро рӯи кор меовард. дар ин ҷо ҳам одам фиристодану афзалтар донист. агар Қодирқулбои марҳум баъди роҳ додани воқеаи Узулхон Сарихон паҳлавон маслиҳати Кимсанбои писарашро қабул мекард, кор ба динаҷона мерасид. аз тарафи дигар Кимсанбой аз мартаба ва ақлу заковати Норимбой хабар дошт. аз ин ҷост ки барои одам фиристодан ба деҳаи Хамитоғ розӣ шуд. хулос ба ҷонозаи Қодирқулбой ҳама деҳао гирду атрофи маърака шарик одам фиристоданд. мулло ва дигар оқсақолон ба хулосае омаданд ки майитро рӯзи дигар баъди намози пешин ба хок месупоранд. вақти пешин буд ки ҷаноза хабаркун ба деҳаи Хамитоғ расид. рост ба ҳавли Норимбой рафта даромад. сабаби ба хонаи арбоби деҳа рафтани вай иборат аз он буд ки он солҳо бисёр деҳаои лақанишин масҷид надоштанд. писаре аз ҳама хурдии Норимбой аспи меҳмонро ҷилвадорӣ намуда онро бурда дар якамех баст ва соҳибашро ба меҳмонхона таклиф кард. пеш аз писарбача хост ки миёни аспро андаке хам бошад, суст кунад. ин амали ӯро меҳмон пай бурда таъкид намуд ки ташвиш накашед, зеро ӯ фурсати зиёди нишастан надорад. дар меҳмонхона Норимбой бародари калонияш мулло ва чанд тани дигар нишаста саргарми суҳбат буданд. меҳмон ҳам ногаҳонӣ даромад. нишастагон ҳарчанд каме дар ҳайрат монданд, вале ба хотири меҳмон нохонда ҳама ҷо аз бархестанду Норимбой ва ҳама нишастагон меҳмонро шинохтанд. ӯ Кимсанқули хидматгори Қодирқулбой ва буд. биёед Кимсанбой, гуфт Норимбой ва ба ғалаш салом алейк кард. дигарон низ пайравиаш намуданд. меҳмон муҳтарамҳо аз он ҷо гузаред. таклиф намуд Норимбой. небой бубо, вақт нишастан надорам. узр овард меҳмон. гапаро рост мегӯяму меравам. наҳод ки ҳамин қадар кори таъҷилӣ бошад. ҳайрон шуд Норимбой. бале, баҳсе таъҷилист, гуфт Кимсанқул ва илова кард. Қодирқулбой, худоятон ҳамин пагоҳи бандагиро ба ҷо оварданд. наход. Норимбой ва ҳамроҳонаш якбора ҳам ҳайрон саргарм шуданд. дар меҳмонхона нишастагон ба шунидани хабари ногаҳонӣ аз дилҳояшон чиҳо гузарониданд. худашон медонанду худованди мутаол, вале ҳама баробар даст бару бароварда омин карданд. додарам хитоб намуд мулло ба сӯи меҳмон. баъди ин ҳодиса шояд шумо ягон чӣ нахӯрда бошед. кори шудагӣ шуд, рафтаро баргардонида намешавад. ҳозир шумо ба фурсаттар нишаста тановул кунед. ду баъдан бигӯед ки кай мо ба ҷоноза равем. ба ҷои нишон додаи Норимбой нишаст. меҳмон ҳамонро ба ӯ пиёлаи чойро дароз карданд. нон шикаста пешаш монданд. ҳамин замон ҳамон писарбачае ки аспи меҳмонро ҷилвада буд бо табақи шӯрбоб аз дар даромад. табақро гузошту зуд офтоба оварда дасти меҳмонро об гирифт. меҳмон бидуни ибо табақи шӯрборо пешаш кашид. чолокона нон майда карда харисона ба хӯрдан даромад. нишастагон аз хӯрданаш пай бурданд ки меҳмон сахт гурусна аст. ӯ луқмаро чунон ба доҳанаш тела медод ки гумон мекард ҳамин ҳозир даҳонаш медарад. баъди фавти Қодирқулбой хуҷаинаш ба ӯ касе аҳамият надода буд. дар чунин ҳолатҳо ин тавр шуданаш мумкин аст. ҳангоми шӯрбохӯрияш касе ба ӯ ҳарфе намезад. вақт таомро ба тамом хӯрда дастонашро пок кард. Норимбой аз ӯ пурсид. Кимсанбой, ин ҳодиса кай рух дод? ҳамин пагоҳ баъди намози бомдод касал буд ё набуданашро намедонам, ҷавоб дод Кимсанқул. 3 рӯз боз надида будамаш. рӯи хунукашро ҳамин пагоҳӣ дидам. ҷаноза кай мешудааст? боз пурсид мулло. пагоҳ пас аз намози пешин. Норимбой хеле андешид ки як гапро аз Кимсанқул пурсад ё не ва оқибат гуфт. Кимсанқул росташро бигӯед ки шуморо
ба ин ҷо барои ҷаноза хабар кардан фирстод. Хизанқул аввал бо ақлонаву закоатмандӣ ва дурандешӣ Норимбойро ситоиш карда, баъдан гуфт: маро Кимсанбой писари Хуҷаинам фиристод. Ман ҳам умед аз ҳамон доштам, ки гуфт Норимбой илова кард: мо албатта ба ҷоноза медавем. Барои зиёфататон ҳазор ташаккур, изҳор намуд Кимсанқул. Акнун ба банда дуо диҳед баргардам. Мулло дуои сафараш дод ва Кимсанқул ба аспаш савор шуда роҳи деҳаи Қушқаларо пеш гирифт.